макони дарвозаҳо. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Макони дарвозаҳо омадем. Ихи нарх дар Тоҷикистон нест. Нархи арзон, качество, варианти калон. Ман чанд дарвозафурӯшода рафтам, сёмка кардам. Бо ҳамон восиба гашта омадам. Як бор сёмка карда будам, ина дуюм бор омадаистам. Нархша ози мефаҳмем. Ҳамаша якта абзор мекунем, якта размероша чен мекунем, гап мезанем. Доставка установка тамоми минтақаи Тоҷикистон бепул дӯстони азиз. Ози тамошо кунед, вариантҳоро бинед. И якум складаша, якум сех, ду сета сех аст, амиқа калон. Ина дидесин чанqa. Ина дарвозаро бинед. Биёед ака. Ина ёра ябо нишонте, ёра нишонте ака. Ина дарвозаро бин. Ина дуюм хонаш, ина сеюм хона дуро ака. Биё бад мебин ака. Ина ҷа. Ина иҷа дарвозаро бин. Ай 3000 сар мешавад то 30000 ҳаст ака. Ина бо хили дарҳои оҳанӣ ҳам ҳаст. Дарҳои оҳанӣ ҳам тайёр мекунад. Видеоморо то охириша тамошо кунед. Якта лайкати дастгирӣ кунед дӯстони азиз. 80-90% одам бе подписка, бе обуна тамошо мекунад. Як тугмачаи сирха зер кунед, баъдан тамошо кардан гиред, мода мотиватсия мешавад. Любой шумо комментария нависед, шумо чӣ дар кора, мо мерем сёмка мекунем. Дарвозаи, дарраи, машинаи, скутера, любой чира мерем сёмка мекунем дӯстони азиз. Ҳамон вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Мо сар кардем. Рафтем. салому алайкум бародарои азиз. Ина дарвозаи мо 4x3. тунуко 1.8 профилои иҷо шарниро дунimшо меган 2.3 байно 1.8 сифати хуб қатӣ беҳтарин дарвозаи лазер бародаро. доставка установка 9500 сомон. установкаи мо медорад дар ноҳияи Восе, Ховалин, Шуробод, Муъминобод, Душанбе, Ваҳдат, Фархор, Сари Чашма ҳама ҷо иншоалло ки доставка установка дорем. ина бародарои азиз, бо чанд вариантош ҳаста ки бо заказ қатӣ месозем, баъд заказам соз мекунем бачаҳо. ина бачаҳои азиз, дарвоза навбатии мо 5x3 хайтек, болош X 7500 сомон. металлои якнимш меган 1.3 меброя, профилои 1.8, профилои 1 қатӣ, поёш, поё 1.8 қатӣ, доставка установкаш қатӣ. ин заказа бачаҳои азиз. хоб бохай дорем дигар вариантош 4x3. ина акаҷони ман иш 4x3. тунукои якнимш меган 1.3 меброяд, тумбаги боло X. ин нархш мебоша 6500 сомон. доставка установкаш ҳамаш иншоалло ки ройгонай бародари азиз. ина дарвозаи навбатии мо Восе, Куллоб, Фархор, Муъминобод, Шуробод, Ваҳдат, Душанбе асад доставка установка дорем. 4x3. ай шумо мешавад ки размеротон 3.5 ёки 4 ёки 4.20. мо ҳамин заказ қатӣ месозем. ина бачаҳо дарвозаи навбатии мо хайтек тумбаги. ин нарх боша 7500 сомон. металлои хуб қатӣ. тунукош 1.8, профилои гирди ванаш 2.5шон меган 2.3, поёш 2.5, дурнуш 1.8, 4x3. доставка установка қатӣ бародари азиз. ина бачаҳо ишан хайтек стили бе тумбагиш уҷа нишон додем ку амира 5x3 нишон додем. иш 4x3 бародари азиз. ина X боло шарнир калон, профилои ғавс 2.5шон меган 2 меброя, тунукои 1.8 меброя бародаро. 4x4 байнаш ана установка қатӣ дорем бачаҳо. ана бо мегзарем дар дарвозаи навбатии мо. ина дарвозаи пард да меган бачаҳо 4x3 6500 сомон. тунукои якнимчон меган 1.3 меброя бачаҳо. ана профилошан 1.8 гурнуш дурнуш 1.5. 4x3 установкаш қатӣ. ана бо дорем ба баъзе бародарон мепурсанд ку ба болои дарвозара кази рок. ина бачаҳо 1300 сомон. қатӣ дарвоза мебарем мечаспонемаш. ана бо ҷа хеле дарвозаи навбатӣ дорем бачаҳо. ина ҳам 4 листа тумбаги. ина тунукоша 1.5 меган 1.3 меброя, профилои 1.8 1.5 қатӣ 6000 сомон. доставка установка 4x3 бародаро. мешавад ки амиёра бо заказ қатӣ бизанем. размеро фарқ мекунанд. ана я дарвозаи дигамон дарвозаи масад афғонимон меган. ина бародаро. ина 4x3. ян металлои хубай 1.8 2.5 1.8 профило қатӣ гурду ванаш ҳамаш 2.2
ана тонко як 8 тонк байно як ним бародаро ин 1000 сомон доставка установка ишани ана бо хайтекой простой дорим инҷа навбати мо ина бачо 4 ба 3 5500 сомон муна хайтекора нишон додем ку баъд шуда уҷа ана ис дигаша 4 ба 3 5500 сомон доставка установка як 3 профило як ним ана иш 4 ба 2 80 бародаро иш 5200 сомон ина бачаи азиз дар рӯзаи навбатии дигари мо дар рӯзаи нав биро ма дар рӯзаи малочни ина дарунаш ина бачаи азиз ина ана мақсад ихелиш 4 баландиш 3 лазере бародаро металли хубай тинакаша як 8 то замеброя профило қати поя моя гирд ванаш бародарои азиз давнимш меган да меброя лазер дора мана дисто дора ҷо ана хуб 4 басе шарнирои хуб дора аб наличкаш қатия бачо ира мебара мечаспонем на 1500 сомон доставка установкаш рой гонай бародарои азиз ина тамошо кунед шарнирои хуб заге профилои хуб заге никелни заге бачои азиз ина бачо гуфтем ку бачо дарвозаи афғонимон даоҷа шоколадни светш буд иш серия бачои азиз сери на 1500 сомон металлои хубай ана ира хайтеки тимбагӣ меган 350 ба 3 ҳай бародар и дарвозаи мо размераш 350 ба 3 ҳай 8500 сомон металлои як 8 профилои 2.5 доставка установка бародари азиз ина тумбош ина шарнирош бародар ина дарвозаи навбатимон 1500 сомон дарвозаи тумбагӣ меганишад ба решеткаву ба гул тв бисёр стилои хуб падзакас яъне мақсад металлои хуб қатия гуфтум ку тунукои як 8 профилои 2.5 2 меброяни 1500 сомон просто стилиш кан тарак дигаргун кардагиай ина бародаро доставка установкаш рой гонай ина бачо дар рӯзаи афғонимона гуфтем ку шумора бо иш свеча нишонтон метем иш малоч меай аму металли хуб аму металл аму 1500 сомон металли тунукаш як 8 профилош 2.5 2 меброя ина бачои азиз шарнирои хуб доставка установка ира се свеча нишон додем малош ниша сериша шоколад ниша бо сафедчани оли иншаалло ки шумора нишон метем ина бачо яна дар рӯзаи навбатии мо 4 листа тимбагӣ 6000 сомон краскаи дигаша нишон додем ишани серия ина бачо яъне шоколад ниша нишон додем и сери свеча амирам бо малош ниш ҳасте бачо ина мақсад профило гирду гӯша як 8 тунакара якни меган як 3 меброя ана хоб доставка установкаш рой гонай бародари азиз нархаш 6000 сомон хайтеки навбатии мо 4 ба 3 ша нишон додем ку краскаи ана краскаша нишон додем шумора 4 ба 3 ша шоколад ниша ана иш мешава сери свет бачо баъзе одам кадом намуди свето маҳқулай мо падзакас мезанем ина иш 7500 сомон ина ишани 7500 сомон металлои хуба ира 5500 сомаша нишонтон додем бачо давни меган давни меброя профилош гирду гӯшаш поёш танакош як 8 бародари азиз дарвозаи навбатии мо 4 ба 2 70 нархаш 4500 сомонӣ ба хотире ки танакоша якни меган як 3 меброя профилош гирду манаш як 8 дурнушан як 3 профиле бародаро 4500 сомонӣ бо амира мешава 3500 сомонӣ ана танакош 09 ҳай профилоша 09 ҳай амира бо ҳасте дига стилош оли дар навор шумо да нишон метем бачо иш 4500 сомон доставка установка рой гон ана бо ира ана ми свет ҳасте бачо яъне 4500 сомонӣ ина бачо 4 ба 2 70 ина бачо ана мо свет нишон додагим просто мақсад фигураш дигай гулуш дигай ана на дарвозаи мо ана иш 4 ба 2 70 хайтегмон 5000 сомонӣ тунукои якнимиш меган як 3 меброя профилоша як 8 якни меброя шарниро қати поёҳо бачои азиз ина доставка установкаи мо рой гонай душанбе муминобод шуробод ховалинг ваҳдат вахш муомила мекунем мебарем мечаспонем бародари азиз
اینا بچه‌ها دروازه که خیتیکا رو نشون دادیم که 7500 سومون. اینا دن نمون دیگهش دایجا 5500 سومونی 4 بسه تنکو یکنیش میگن یک سه میبرویا 4 بسه پروفیلو یک نیم پایو یک نیم 4 بسه دروازه خیتیکی ایکس. انا دروازه نوبتی مو دروازه شما را شکلات نشون دادیم سرش نشون دادیم انایش گفتیم که مالش نشون میدیم انایش مالش نیه ایشان 6000 سومونی تونکو یکنیش میگن یک سه پروفیلو یک 8 پایو قطی گردو و نه انای خیده که دیگریمون بچو ایشانی 5500 سومونی 4 بسه تونکو یک سه پروفیلو یک 8 دستافکا استانوفکا بچو 7500 سومون شما رو دنوار نشون دادیم انایشان امو رزمره امو فیگوره просто تونکوش فرق میکنه بچو نه размери дароза 4 ба 3 бародар, дарозаи китоб, профилои вакруг 6 ба 4 2,5, жестои 1,8, часпакои калон бародар, даставка установка бепул, нархиш 8500 сомонӣ бародар. Бародаро размери дароза 4 ба 3, профилои 4 ба 4 калшина 1,5, жестои 1,5, нархиш 6200 сомон. دستافکا установка бепул аст. як намуд дарозаи дига бародар, дароза сафед, профилои вакруг 6 ба 4 2,5, мобайно 4 ба 4 1,5, жесто 1,8, часпакои сифати хуб, вакруг абналишка дора, нархиш 9000 сомон, дастафка установка бепул. ана иша кадом? бо як намуд дарозаи сомонӣ бародарҷон. жестои 1,8, двойной жест обшивка каги, часпако сифати хуб, вокруг 6 ба 4 2,5, поя стенкаи 2,5, доставка установка 9000 сомон. размери дароза 4 ба 2,70, жестои 0,9, профилои 1,5, доставка установка 3500 сомон ба тамоми шаҳри ноҳияҳо, доставка ройгон бародарҷон, нархиш 3500 сомон. اینا بچه‌ها دروازه نوبتی ما دروازه خیته که تنبت دار میگن بچه‌ها دروازه را جستوش یک نیم میگن یک سه میبرویا پروفیلوش یک 8 درون یک نیم 4 بس 3 دستافکا установка 6000 сомон кулоб восе муминобод шуробод ховалин фархор ваҳда душанбе ҳисор муомила мекунем дастафка установка ана бачаҳоя дарлзои навбатии мо 8 листа 1,3 1,8 профило 1,3 درون 5700 сомон ранги анамун дарвозамо гуфтаги дастафка установкаш ройгонай бачаҳои азиз ана хоб анаи дарвозаи мо дарвозаи раш меган 6000 сомонӣ 1,3 профило 1,8 1,5 6000 сомон анаиш ами дарвозая молочнишай бародари азиз 1,8 иш 6500 сомонӣ краскаи молочни тунуко 1,8 профило 1,8 рун 1,3 анаи молочни дигаримон бачаҳо анаи дарвозаи навбати мо дарвозаи афғонӣ мешавад бачаҳо ана дарвозаи афғонӣ профилои 6x4 درونش 4x4 1,8 9000 сомонӣ ина бачаҳои азиз дастафка установка ройгона бародари азиз ана бо баъзе дарвозаҳое дорем ки масалан нархошон ба металлошон ана хоб ана уҷа нишон додем ку 8 листа гуфтем бачаҳо ана иш 4500 сомонӣ жестош 0,9 профилош 1,5 درونش 1,1 ана бачаҳои азиз 4500 сомон дастафка установка ройгон ана 4x2,70 бачаҳо 4,5 шуморо нишон додем ана иш 4x2,70 3500 сомонӣ дастафка установка ана хайтекамон бо бачаҳо ана ира фарз кардем 5500 сомонӣ сери 1,3 мегам тунукош 1,3 профилош гурди ванаш 1,8 درونش 1,1 бачаҳои азиз ина бачаҳо дарвозаи мо 4x2,70 3500 сомонӣ 4,5 нишон додем ана иша дарвозаи сомонӣ меган бародаро
این دروازه را خیلی سودا شد تنکی یک گوسه یک کنیش میگن یک گوسه بود 7000 سومون انا بوی را داریم 9000 سومون چیزای خوبش برادری عزیز انا 4 با 2 7 بچو رو برو موندگی 3500 سومونی در صفقه استانوفکا انا ایش 4 لیستا متالی یک کنیش میگن یک گوسه 4700 سومونی 4 با 3 برادری عزیز در صفقه استانوفکا انا ایش پون با گی بچو 6000 сомон бачо доставка установка аиш нишонтон додем ина бо ана бачо азиз ира истивет бачо свети малошниш 4 ба 3 профило 4 ба 4 конокой 1.5 профило 1.8 доставка установка ана бачо дарвозаи навбати мо бачо 6500 сомон профило 6 ба 4 профило 1.8 гурдо 2.5 тонка 1.8 6500 сомон доставка установка бародари азиз ана макони мо ноҳияи восе селхозтехника меган номери телефон мо 918 53 53 92 987 07 06 05 номери дастимон кор мекунад 918 53 53 92 ватсап селхозтехника восе установка дорем ноҳиёи зердаст шуробод муминобод кулоб ховалин ваҳдат душанбе қурған муомила мекунем доставка установкаш мекунем бачаҳои азиз ина дарвозаи нозанини мо дарвозаи шоҳонаи мо бачаҳо ҳама сифаташ заказ қатъияни қабул мекунем размеро тарфино ком намуди шумо дар мисол маҳсулаи бародарам мо заказ мекунем мезанем мебарем мечаспонем пулмона мегирем иншаалло. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат.